рассоми тоҷик Далер Меҳтоҷов дар пайи офаридани асарҳои нави рассомӣ, асарҳое ки баъд аз 2 моҳ дӯстдорони санъати тасвирӣ метавонанд онро дар намоишномаи онлайнӣ дар интернет тамошо кунанд. намоиши асарҳои рассомӣ дар фазои интернетӣ дар веб-платформаи махсус бори нахуст дар Тоҷикистон баргузор мегардад. лоиҳа зери унвони роҳи сурх намоиши асарҳои санъати тасвириро дар бар мегирад ва бо дастгирии Интерньюз дар Тоҷикистон амалӣ карда мешавад. лоиҳа чанд ҷабҳаи таблиғӣ дорад, чун дар ҳоли 2 соли охире ки мо худ хабар дорем ки хоб намоишномаҳои рассомо ё ки театрӣ ё кино ё дигар ҳама соҳаи ҳунарӣ ва ҳунарҳои фарҳангӣ чун дар як ҳолати дар ҷо монда буданд, чун ҳолати коронавирус ҳолати ки буд ки мардумро дигар наметавонист ки яъне ки рӯ ба ҳама дигар дар таҳлука буданд, ҳама дар ҳолати зиндагии худро яъне ки бедор кардан буданд. ва ин ҳангом мо низ дар як ҳолате будем рӯ ҳафтода, на танҳо як мо фикр мекунам тамоми дунё дар ин ҳолати таҳлука водор буд ва ин моро водор кард ки яъне ки ҳунари таблиғӣ рассомӣ хешро хостам ки дар як намоиши виртуалӣ, чун мо ки бо ҳам гирд омада наметунистем, яъне ки метавонем танҳо фақат тариқи сомонаҳо таблиғи корҳои хешро яъне ки ба арсаи дунё бирасонем. рассом Далер Меҳтоҷов мегӯяд, дар ин шакл пешниҳод кардани намоиши асарҳои рассомӣ кори гурӯҳӣ мебошад. аз аввал мо дар амалӣ кардани ин лоиҳа хело шубҳа доштем, зеро ин кор дар Тоҷикистон таҷриба нашуда буд ки онро пайгирӣ кунем. ҳангоми суҳбатҳои тӯлонӣ бо гурӯҳ ба хулоса омадем ки ин лоиҳа амалишаванда мебошад. ҳоло сомонаи намоиши асарҳои санъати тасвирӣ коркард шуда истодааст. дар 2 ҳуҷраи калони галереяи виртуалӣ зиёда аз 48 асари рассом ҷой дода мешаванд ки мавзӯъҳои гуногуни иҷтимоӣ ва фарҳангиро фарогир мебошанд. мавзӯъҳои бештар рӯзмарраӣ ҳастанд, яъне баъзеаш глобалӣ, баъзе рӯзмарраӣ ки он ҳаёте ки имрӯз моро яъне ки дар зиндагии мо вуҷуд дорад ва кор мекунад, яъне ки дар мавзӯи оила, тарбия, дар мавзӯи бигирем санъат, дар мавзӯи худи инсон чӣ гуна бояд дар дунё зиндагӣ кунад, яъне ки мавзӯъ ҳар гуна аст, ҳар чӣ ки дар қалби банда ҷо шудаасту рӯи зиндагӣ мебинем, ё ки мавзӯи пандемия ки чанд соли 2 соли охир моро хеле ба ташвиш оварда буд, яъне ки рӯи ин мавзӯъҳо низ яъне ки ҳар кореро ки рӯи кӯчаҳо даргир шудам, рӯи он дидам, ҳарче ки бинандаро яъне ки рассомро ба ваҷ меорад, яъне ки ҳолаташро ё хушнуд месозад ё ноором месозад, албатта дар бораи хоҳ нохоҳ расsom диги қалами худро мегузорад. баргузории намоиши асарҳои рассомӣ дар сомона аз як тараф осон ва қулай бошад, аз тарафи дигар аз чунин намоиши асарҳои санъати тасвирӣ на танҳо шаҳрвандони Тоҷикистон, балки ҳаводорони санъати тасвирӣ аз кишварҳои гуногун ба он дастрасӣ доранд. зеро сомона бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ барои истифодабарандагон пешниҳод мегардад.